насиҳати падар ба духтараш. духтарам, ҳеҷ гоҳ чашмонатро барои касе ки маънои нигоҳатро намедонад гирён макун. қалбатро холӣ нигаҳ дор ва агар хости касеро дар қалбат ҷой диҳӣ, кӯшиш кун фақат як нафар бошад. ба ӯ бигӯ ки туро бештар аз худам ва камтар аз Худо дӯст дорам, зеро ба Худо эътиқод дорам ва ба ту ниёз. духтарам, чаҳор чизро асло фаромӯш макун. ба ҳама наметавонӣ ҳаргиз кӯмак кунӣ. ҳама чизро наметавонӣ иваз кунӣ. ҳама туро дӯст накоҳанд дошт. ҳамаро наметавонӣ розӣ нигоҳ дорӣ. пас зиндагӣ кун он гуна ки Худо ва Расулаш ба ту амр карданд.